мусобиқаи ҷумҳуравӣ оид ба муҳорибаи ғайрикасбӣ унифайд ки ба муносибати 30-умин солгардаи истиқлолияти давлатӣ бахшида шуд дар ҳамкорӣ бо кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон баргузор гардид. Сабқати ҷумҳуравӣ дастаҳоро аз шаҳри Душанбе, вилоятҳои Суғду Хатлон ва шаҳру навоҳии тобеи ҷумҳурӣ дар муассисаи давлатии Мактаби ҷумҳуравӣ маҳорати олии варзишӣ оид ба таеквондои пойтахт ҷамъ овард. Аслан ба мусобиқаи мазкур ғолибону ҷоизадорони мусобиқаҳои шаҳрӣ, ноҳиявӣ ва вилоятӣ ширкат варзиданд. Чемпионати Тоҷикистон марҳилаи омодагӣ ба мусобиқаи ҷаҳонӣ ки моҳи оянда дар Федератсияи Россия доир мегардад маҳсуб ёфт. мусобиқаи унифайд аз рӯи муҳорибаи классикӣ ва лайт ё худгӯштингирӣ ташкил гардид. Дар маросими ифтитоҳи сабқат аз ҷониби масъулин арз карда шуд ки яке аз ҳадафҳои асосии Федератсияи ғайрикасбӣ унифайти ҷумҳурӣ тайёр кардани варзишгарони лаёқатманд буда ба ин васила оммавӣ гардонидани тарбияи ҷисмонӣ ва варзиш мебошад. Зимнан федератсияи мазкур аз қабили федератсияҳоест ки дар шароити кунунӣ дар бобати инкишоф додани мактабҳои он дар минтақаҳои кишварамон ҳамзамон иштироки фаъолонаи дастпарваронаш дар сабқатҳои мухталифи байналмилалӣ назаррас аст. Ҳамчунин кори муваффақонаи федератсия дар омода намудани мутахассисони ҷавон барало эҳсос мегардад. Дар маросими ифтитоҳи сабқат ба як қатор варзишгарони фаъоли федератсия камарбандҳо тақдим карда шуд. дар ин ҷо зиёда аз 200 варзишгар иштирок карда истодааст ва ин варзишгарони беҳтаринро мо интихоб карда, хеле ки дар пеш гуфтан чемпионати ҷаҳон моро интизор аст дар Федератсияи Русия ва ин варзишгароро мо омода карда истодаем ба чемпионати ҷаҳон ва беҳтаринҳоро интихоб карда ба чемпионати ҷаҳон яъне сафарбар гардонида мешавад. қабл аз шурӯи мусобиқа аз ҷониби варзишгарон барномаи махсус манзур карда шуд ки ҷолибу диданӣ буд. мусобиқае ки мо имрӯз баргузор кардем ба ташаббуси кумитаи кор бо ҷавонон варзишӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, ин мусобиқаи тақвимии солонаи Федератсияи унифайд мебошад ки мо инро дар як сатҳи баланд гузаронда истодаем. дар ин мусобиқа ҳам вилояти Хатлон, ҳам вилояти Суғд, ҳам шаҳру ноҳияи тобеи марказ ва шаҳри Душанбе иштирок доранд ки дар ин мусобиқа ҳар як варзишгаре ки то ин мусобиқа роҳхат гирифтааст аллакай мусобиқаи шаҳрӣ ва ноҳиявӣ ва вилоятиро гузашта ҳамон варзишгар ба ин ҷо сафарбар шудааст. лозим ба ёдоварист ки соли гузашта дастпарварони Федератсияи ғайрикасбӣ унифайд танҳо дар чемпионати Осиё ки дар ҷумҳурии Ӯзбекистон баргузор гардид ширкат варзиданду халос. дар натиҷа ба муҳорибачони навраси тоҷик муяссар гашт то дар вазнҳои мухталиф ба гирифтани зинаҳои ифтихорӣ мушарраф шаванд. мусобиқаи ҷумҳуравӣ ба Абдулло Давлатзода низ бобарор гузашт. мавсуф ҳунарашро дар муҳорибаи классикӣ санҷид. баъди ғолиб омадан дар мусобиқаи дохилӣ акнун масъулияти Абдулло дучанд гашт, зеро ӯро дар пеш сабқати ҷаҳонӣ интизор аст. чун мусобиқаи ҷумҳуравиро муваффақона пушти сар кард, умед дорад ки аз чемпионати ҷаҳон ҳам бо медал ба ватан бармегардад. خیلی شاد هستم که در مسابقه جمهوری جای اول را اشغال نمودم. پس از این مسابقه در شهر مسکو از 17 تا 25 اکتبر مسابقه دوام می‌یابد. من می‌خواهم که در آنجا جای اول را اشغال نمایم و پرچم تاجیکستان را بلند بردارم. برای جای اول را اشغال نمودن در شهر مسکو من باید مشق‌های خودم را زیادتر نمایم که در آنجا حریفان من پرقوت می‌باشند.
омода кардани доварони дорои тахассусӣ дошта тарбия ва ба воя расонидани варзишгарони лаёқатманд низ аз нақшаҳои дурнамои федератсияи ғайрикасбӣ унифайт маҳсуб меёбад. дар ҳоли ҳозир филиалҳои федератсия дар вилоятҳои суғд хатлон ва шаҳру навоҳии тобеи марказ амал мекунанд ки даҳҳо кӯдакону наврасонро ба омӯзиши унифайт ҷалб карданд. аммо асоси кори эшон дар бо муваффақият ширкат варзани муҳорибачиён дар мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ дошта эзоҳ мегардад. илова бар ин ташкил ва қабули сабқати осиёӣ ва байналмилалӣ дар ҳудуди кишварамон ҳам аз нақшаҳои дурнамои федератсия ҷиҳати баланд бардоштани малакаву маҳорати варзишгарон ба шумор меравад. من خودم داوری درجه بین المللی که هستم بسیارتر به هر یک دولت خارجی سفر میکنم در آنجا میبینم که آنها یک دیگرگونی میکنند در مسابقه هاشون یک چیزی میمونه که برای ورزشکار بسیار خوش میآید. من هم همین را تکمیل کار کرده اومده در هر یک مسابقه حرکت میکنم که برای ورزشکاران یک چیزی غیر عادی بسازم که تا که ورزشکاران از آن برخبر باشند. чуноне ки қайд кардем мусобиқа дар ду шохаи унифайт лайт ё худ гӯштингирӣ ва классикӣ сурат гирифт ва сабқат байни кӯдакону наврасон аз рӯи гӯштингирӣ тезу тун ҷараён гирифт. хотиррасон мекунем ки сабқати унифайт ду давраро дар бар мегирад. гузаштани монеаҳо баъдан қувваозмоӣ дар болои гилем. дар мусобиқа ба ҷуз варзишгарони шаҳри душанбе инчунин тимҳо аз вилояти хатлон ва шаҳру навоҳии тобеи марказ ширкат варзиданд. алалхусус иштироки даста аз ноҳияи темурмалик шоистаи таҳсин буд. дастаро мураббӣ маҳмуд раҳматов омода кардааст. با 20 ورزشکار و یک مربی اشتراک داریم. ورزشکاران ما در این مسابقه در وزن‌های گوناگون جای‌های نامدار را اشغال کردند و ما می‌نداری خود را با مقامات جای حکومت دولتی ناحیه تیمورملک از نام ورزشکاران ناحیه تیمورملک می‌نداری خود را می‌رسانیم که هم خیلی ورزشکاران ما را دستگیری می‌کنند که در این مسابقه سطح جمهوری اومده اشتراک کرده نامبرداری ناحیه تیمورملک می‌باشند. من طول 2 سال می‌شود که از نمود اونیفاید غیرکسبی در ناحیه تیمورملک تحت مربی رحمت محمود مشق می‌کنم و من طول 2 سال صاحب 5 مدال گشتم که 2 تا جای دوم و 3 تا جای برنجی دارم. من در مسابقه جمهوری امروز آمدم و کارم آمد نکرد. این مسابقه من از این مسابقه رو افتاده نیستم، زیرا مسابقه هم برد داره و هم باخت داره. حالا جوان هستم، قوت دارم و کوشش میکنم که در مسابقه های دیگر جای اول را اشغال کنم. ташкили мусобиқаи лайт бесабаб нест, зеро лайт ё худ гӯштингирӣ як шохаи унифайт мебошад ки варзишгарон дар чемпионати ҷаҳон як марҳиларо аз рӯи намуд мегузаронанд. яке аз мураббии муваффақи федератсия фирдавс шарипов мебошад, зеро ба шогирдонаш муяссар шудааст то дар сабқати ҷаҳонӣ миёни кӯдакону наврасон унвони қаҳрамониро касб намоянд. инҷо метавон шогирдонаш мансур сабуров, абубакри дилшод, бародарон муҳсин ва юсуф зиёифоро ном гирифт. کوشش میکنیم که دسته یکاچین رو زیادتر کرده ایستادیم که از سببی که ناحیه ها هم علاقه کوشش کرده ایستادن که ورزشکاران خود رو به چمپیونات جهان یعنی سفربر کنند و این بهترین نتیجه است و پیشروی است و این همش نتیجه استقلالیت است که ما ورزشکاران رو به چنین نتیجه رسانده ایستاده است. сол ба сол таваҷҷӯҳи духтарон ба ин нави муҳориба бештар мегардад, ҳоло ки аз ҳисоби варзишгар духтарони тоҷик барандаҳои унвони қаҳрамонии ҷаҳон кам нестанд. бо мақсади тарғиби унифайт байни духтарон мунтазам мусобиқаҳо ташкил мегардад. дар мусобиқаи ҷумҳуравӣ дар муқоиса ба намояндаҳои шаҳри душанбе тарбиятгирандагони шаҳру навоҳии тобеи марказ низ фаъол буданд. من طولی 3 سال است که در مسابقه های جمهوری اشتراک می‌نمایم و در طول 3 سال 13 بار جای یکم را گرفتند. من کوشش میکنم که بسیارتر مشق کرده در چمپیونات آسیا سزاوار جای اول گردم. دختران ما در مسابقه های داخل جمهور، در مسابقه های بیرون از اون، در مسابقه های آسیایی و جهانی علاقه شهرت خود را دریافت کردند. از بین این دختران ما میتوانیم گفت شاهنظرف زیبا این جایزه‌دار چمپیون جهان است و استاد ورزش جمهوری تاجیکستان است. چقدر شما درست قدرت از شهر ترسونزاده این دختران بسیار هم جایزه‌دار چمپیون جهان است، هم استاد ورزش، هم در این امروز در این مسابقه سزاوار جای اول گردید.
дар бобати духтарои ноҳияи Шамсиддини Шоҳин гирем бисёр фаъол ҳастанд. дар ҳар як мусобиқаҳои ҷумҳуриявӣ онҳо бисёр сафарбар мешаванд ва соҳиби чанд медали тиллои ин мусобиқа мегарданд. ман фикр мекунам рушд равнақи духтаро дар федератсияи мони дар як сатҳи зарурӣ ба роҳ монда шудааст ва онҳо ҳаракат кардааистанд ки онҳоан зиёд мо ҳаракат кардем ки онҳоро дар сатҳи писарон зиёдтар тарбия кунем. ҷаннатхон Қурбоналиева дар риштаи Unified таҷрибадор аст. ӯ борҳо дар мусобиқаҳои ҷаҳонӣ иштирок карда натиҷаҳои назаррас нишон додааст. дар мусобиқаи ҷумҳуравӣ низ бори дигар собит сохт ки дар вазнаш беҳтарин аст. ман солҳои 2016 ва 2017 дар Москва рафта ҷойҳоро гирифтам. баъд якум бор рафтам ҷои дуюмро, дуюм бор рафта ҷои аввалро гирифтам. рақибои ман аз Болгария, аз Франсия, аз Германия буд. ман онҳоро мағлуб карда ҷои аввалро гирифтам. дар мусобиқаи ҷумҳуравӣ як даста аз ноҳияи Ёвон низ иштирок кард. тибқи маълумот дар ноҳияи мазкур ихлосмандони ин нави муҳориба тадриҷан зиёд мегардад. зимнан ин аввалин иштироки дастпарварони мураббӣ Муҳриддин Нарсов маҳсуб намеёфт. аниқтараш онҳо дар мусобиқаҳои ҷумҳуравӣ ва ҳатто минтақавию байналмилалӣ борҳо аз худ таъссуроти хуб боқӣ гузоштаанд. мураббӣ ба ҳайати дастаи ноҳияи Ёвон варзишгаронеро ҷалб кардааст ки таҷриба доранд. аз ноҳияи мо ҳам дар ин мусобиқа 27 нафар сафарбар шуда буд. айни ҳол 10 нафар рақобатхоҳи худро ба анҷом расонанд ки 4 нафари онҳо сазовори ҷои аввал, 4 нафар сазовори ҷои дуюм шуданд. чӣ қадр ки ба ҳама маълум аст мусобиқа бо тамоми ба сатҳи баланд гузашта истода аст. мо шукронаи истиқлолият мекунем ки имрӯз чунин мусобиқаҳо, чунин толорҳои варзишӣ ки ба тамоми талабот ҷавобгоҳ ҳастанд, ҷавонон фаъолият мекунанд. ба ҳамаи мо муайян аст ки то давраи истиқлолият ягон ин хел толорҳо вуҷуд надоштанд. дар бисёр ноҳияҳо кам буданд, мумкин як то буданд. ҳамонам ба ин талаботҳое ки ҳозир вуҷуд дорад ба инҳо ҷавобгӯ набуданд. мо шукронаи истиқлолият мекунем ки ҷавононро инчунин даъват мекунем омода ба толорҳои варзишӣ машқу тамрин намоянд, парчамбардори ҷумҳуриямон шаванд. ман аз дастаи ноҳияи Ёвон дар вазни 28 килограмм ҷой якумро гирифтам. ин ғалаба хеле душвор буд, вале ман нигоҳ накарда ҷой якумро гирифтам. мураббии ман Насру Нуриддин аст ва ман мехоҳам машқҳои бисёр кунам ва ҷои якумро дар ҳамин хел мусобиқаҳо ҷои якумро ишғол кунам ва берун аз Тоҷикистон ҷои якумро гирифта парчами Тоҷикистонамонро ба боло бардорам. дар ҳақиқат қувваи худро дар мусобиқаи дохил санҷидан кори дигар асту берун аз марзи ватан ҳунарнамоӣ кардан тамоман чизи дигар аст, чунки муҳити наву ашхоси бегуна касро метавонад ба тарсу ва дучор созад. барои рафъи ин масъулин саъй доранд то ҳамасола сафи иштирокчиёни сабқати сатҳи байналмилалӣ доштаро зиёд намоянд. дар баробари бузургсолон хурдсолон ҳам имкони санҷидани қувваашонро дар чунин мусобиқот пайдо карданд. ман Асаф Исмоил, ман дар ин мусобиқа дар мусобиқаи ҷумҳуриявӣ оид ба Unified Classic сазовори ҷои аввал гаштам. ҳамагӣ ман 11 медал дорам. 5 та аз ҷои аввал, 2 та аз ҷои дуюм ва 4 та аз ҷои сеюм мебошад. ман тӯли 4 солу шахс мешавад ки дар ин намуди варзиш машқу тамрин мекунам. ман миннатдории худро ба устодам Карим Собир ва Карим Аматуба мерасонам ки манро ба ин мусобиқа тайёрӣ намуданд. аз рафти мусобиқа
огаҳӣ пайдо намудем, ки варзишгарон бо тайёрӣ хуб омаданд. Албатта ин дар истифодаи хуби баъзе аз усулҳои муҳориба аён гашт. Инчунин ба мусобиқаи варзишгароне ҳам ҷалб гаштанд, ки аз фаъолияти варзишгариашон он қадар вақти зиёд сипарӣ нашудааст. мавриди зикр аст, ки дар шароити ҳозира омӯзондани қоидаи муҳорибаҳои универсалӣ таҳти назорати мураббиёни ҷавон қарор мегирад ва мусобиқаи мазкур бори дигар собит сохт, ки то кадом андоза меҳнати онҳо барабаст нарафтааст. дар мусобиқаи ҷумҳуравӣ як даста аз шаҳри Турсунзода низ иштирок намуд. ман Сафарбеков Фирдавс аз шаҳри Турсунзода. ман аз ҳамон ҷо ба ин ҷо омадам мусобиқаи байналмилалии ҷумҳурии Тоҷикистон баром иштирок намуда се касро мағлуб намудам ва ҷои якумро ишғол кардам. мусобиқаи ҷумҳуравӣ ба Зафар Шарипов низ хотирмон гузашт. мансуб барои иштироки фаъол дар мусобиқаҳои гуногун бо камарбанди сабз қадрдонӣ шуд. номбурдан нозикҳои Унифайтро аз мураббии шоистаи варзиш Баҳриддин Сироҷов омӯхтааст. масъулияти Зафар дар сабқа дучанд буд, зеро ӯ довар буду ба ҳунарнамоии варзишгарон баҳогузорӣ мекард. 17 октябр чемпионати ҷаҳон дар Федератсияи Русия баргузор мешавад. ман мехоҳам, ки сазовори ҷои аввал шавам. вохӯрии финалӣ дар нави классикӣ пуршиддат гузашт. дар ин нав, ки иҷрои усулҳои даступой ва гӯштӣ роиҷ аст, варзишгарон хуб ҳунарнамоӣ карданд ва бештар ҷавонон аз рӯи ин намуди Унифайт қувваознмоӣ нишон доданд. ногуфта намонад, ки сабқати ҷаҳонии соли 2019 миёни ҷавонон ба варзишгарони ватанӣ даст дод то соҳиби 2 медали тилло шаванд. яке аз ин медалҳо ба Алишер Каримзода, ки дар мусобиқаи ҷумҳуравӣ ба ҳайси довар фаъолият намуд, марбут аст. ногуфта намонад, ки Алишер дар нахустин сабқати ҷаҳонӣ ба сегунаи беҳтаринҳо шомил шуда буд. дар мусобиқа шогирдонаш хуб нерӯсанҷӣ карданд. солҳои аввал барои доварӣ дар федератсияи мо бисёр камбудиҳо бисёр буд. ман худ як танҳо довари дараҷаи байналмилалӣ ҳастам. ман ҳаракат карда истодам, ки ҳар як мусобиқае ки барпо мекунам, ё ки мусобиқаи ҷумҳуриявӣ бошад, ё ки аз чемпионати шаҳри Душанбе бошад, ё ки дар ноҳиё сафар мекунем барои мусобиқагузаронӣ, мо пеш аз ин барои онҳо ман семинар мегузаронам, то ки онҳо аз ин семинарҳо чизҳои намефаҳмидагии худро, нозикиҳои намудро аз худ кунанд ва ман чхеле ин дар ин ду мусобиқаи ҷумҳуравӣ ки ман мушоҳида мекунам, аллакай доварон дар як сатҳи баланд мусобиқаро гузарондаистанд, ягон камбудӣ дида намешавад. ҳамин тариқ дар вазни 38 килограмм яке аз варзишгари умедбахши федератсия Бежан Нурматов ғолиб омад. Идрис Тағоев ҷои дуюмро ишғол намуд. Яъқуб Раҳматов бо соҳиб шудани мақоми сеюм қаноатманд гардид. дар вазни 40 килограмм Фирдавс Сафарбеков мақоми аввалро касб намуд. Рустам Саидов дар зинаи дуюм қарор гирифт. Билол Нозиров ба сегунаи беҳтаринҳо шомил гашт. ҳамчунин Субҳонҷони Ҷамшед, Мусо Сафаров, Умар Шарипов, Бенёмини Баҳром дар вазнои хеш зафар ёфта бо медалу диплом қадрдонӣ шуданд. мақсади ҳар як мураббӣ, ҳар як роҳбари федератсия дар он аст, ки варзишгарони хубро ба воя расонад ва берун аз ҷумҳур байрақи Тоҷикистонро баланд бардошта тавонад. дар моҳи октябр дар шаҳри Анапаи Федератсияи Русия вилояти Краснодар чемпионати ҷаҳон байни синни соли 14, 15, 16 сола баргузор мегардад. мо аз ин мусобиқа беҳтаринҳоро интихоб карда ба мусобиқаи ҷаҳонӣ сафарбар менамоем. акнун нахустин мусобиқаи ҷаҳонӣ моҳи октябр баргузор мешавад. мизбони сабқат кишвари Россия мебошад. инчунин ташкили чемпионати ҷаҳон миёни ҷавонон ва бузургсолон низ дар назар аст. умед аст, ки мавсими ҷорӣ ҳам ба варзишгарони федератсия барору комёбиро ба бор хоҳад овард.